Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. Чемпиони пешинаи UFC Майкл Биспинг мегӯяд, ки Роберт Уитакер бояд ба вазни нимёна баргарда ва бо Камару Усман муҳориба гузарона. Уитакер гуфт, ки ман боз бармегардам ва ман фикр мекунам, ки ӯро ба боварӣ беҳтарин дуюм ҷангвари вазни миёна дар ҷаҳон номида мешавад. Ӯ танҳо Исраил Адесанияро шикаст дода наметавонад. Пас барои чӣ Роберт ба вазни нимёна намефарояд? Ба Усман рақиби нав, визафи нав намерасад. Ман фикр мекунам, ки ин муҳориба беҳтарин муҳориба мешавад, ки диққати бисёриҳоро ҷалб хоҳад кард, гуфтааст Биспинг. Хотиррасон мекунам, ки Роберт Уитакер пеш дар вазни нимёна баромад мекард ва баъд ба вазни миёна баромад. ва дӯстон, чӣ хеле ки медонем, ӯ ду маротиба дар муҳориба зидди чемпион Исраил Адесания шикаст хӯрдааст. Ба фикри шумо дӯстон, барои Уитакер беҳтар мешавад, ки ба вазни нимёна фарояд ё ин ки сеюм муҳориба бо Адесания гузаронад? ҳатман фикротона нависен. Мо боша мегзарем ба дигар хабар. Чемпиони пешинаи UFC ва соҳиби ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов эълон кард, ки кӯшиш карда истодааст то ин ки ташкилоти ӯ Eagle FC беҳтарин ташкилот дар ҷаҳон шавад. Таҷрибаи ҷангӣ ба ман кӯмак мекунад, чунки ман медонам, ки ҷангварҳо чӣ фикр мекунанд. Ман ҳиссиётҳои онҳоро ҳис мекунам. Ман медонам, ки ба онҳо чӣ лозим аст. Вақте ки ба промоутерӣ омадам, таҷрибаи ҷангӣ ба ман хеле кӯмак кард. ҳозир ман ҳис мекунам, ки ба роҳи дуруст рафта истодам ва боз бисёр чизҳои дигар дар пешанд. ҳар рӯз бисёр ҷангварони хуб бо ман ба алоқа мебароянд ва ман аз Eagle FC ва чизе ки ҳозир шуда истодааст хеле дар ҳаяҷонам. ман хеле дидан мехоҳам, ки моҳи феврали соли оянда чӣ гап мешавад. ман дидан мехоҳам, ки баъди як сол чӣ гап мешавад ва мо то куҷо меравем. ин чиз маро хеле хавотир мекунад. ман танҳо беҳтарин шудан мехоҳам. ман дар ин ҷо барои дуюм ё сеюм ҷо будан нестам. ман ба ин ҷо барои беҳтарин ташкилот дар ҷаҳон шудан омадагиам. мо системаи нав сохтем. мо якчанд чизҳоро тағйир додем. тағйирот бисёр намешавад, аммо фикр мекунам, ки баъди якчанд сол одамо мефаҳманд, ки кӣ кист, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, бояд гуфт, ки ин кори осон нахоҳад шуд, аммо ягон кори намешуданӣ нест ва шояд, ки дар оянда ташкилоти Ҳабиб аз ҳама беҳтарин ташкилот дар ҷаҳон шавад. Кӣ медонад, ки баъди рафтани Дана Вайт UFC чӣ гуна пеш меравад? барои ҳамин вақт ҳамаашро нишон хоҳад дод. аммо боша ба Ҳабиб Нурмагомедов танҳо муваффақият орзумандем. дӯстон, як хабари расмӣ ва фаврӣ. Бенил Дарюш дар вақти тамрин осеб гирифт ва ба муҳориба зидди Ислам Махачев баромада наметавонад. акнун ба ҷои ӯ Боби Грин ба муҳориба мебарояд ва акнун расман Ислам Махачев зидди Боби Грин рӯзи 26 феврал дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night. аз рӯи хабарҳо муҳориба дар вазни 70 не, балки 75 килограмм мегзарад, аммо ин чиз ҳоло аниқ шудагӣ нест. хотиррасон мекунам, ки Боби Грин муҳорибаи охирони худро рӯзи 12 феврали ҳамин сол дар турнири UFC 271 зидди Насрат Ҳақпараст гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. акнун баъди 10 рӯз ӯ бо Ислам Махачев муҳориба мегузаронад. худи Ислам Махачев бошад дар ин бора дар саҳифаи инстаграми худ чунин навишт: рақибҳои гуногун, аммо ҳадаф як аст. ба ғайр аз ин, ман ба Бенил саломатӣ ва бурдборӣ хоҳонам. ман сидқан боварӣ дорам, ки бо ӯ дар оянда вомехӯрем. рақиб осеб гирифт, рақиби нав доданд. рӯзи 26 феврал мо дар корем, навиштааст Махачев дар саҳифаи инстаграми худ. ана ҳамин гуна хабарҳо дӯстон. акнун номаълум, ки баъди ин муҳориба Махачев довталаб шуда метавонад ё не. дӯстон, шумо оиди ин муҳориба чӣ фикр дорен? ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавен то бозид хонаободу сарбаланд бошед.